салом бинандагони хабартиҷӣ, мехостам ба шумо хабари муҳимро расонам, ки имрӯз акаи Ҳабибулло Қурбунов хеле зиёд ёрдам карда истодааст ба муҳоҷирони мо, ки онҳо ҳозир муҳтоҷи мову шумо ҳастанд. Ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед дар экран, ин номери Сбербанки карта аст. Шумо метавонед ба ҳамин карта пул гузоред, чанд суме ки метавонед гузоред, чунки бисёр тоҷикои мо ҳозир муҳтоҷ ҳастанд. Ба онҳо акаи Ҳабибулло кати бо ҳамхизмати ҳамон бачаҳо ҳамаашон рафта харида истояданд ва хӯрокиву чӣ хеле ки мебинед дар экран овоши фрукти тамоми чизро дастрас карда истоданд. Ва бетараф набошед, дӯстони азиз, ин хеле муҳим аст. Мо бояд хизмат кунем, ки бачаҳои мо дар кӯча гушнаву ташна намонанд. Ва хеле одамо ҳастанд, ки дар ин карантин ойлик нагирифтанд ва ҳеҷ пулу чиз надоранд, хӯрданӣ ҳам надоранд ҳатто. Ва дӯстони азиз, шумо ҳам чанд суме ки метавонед дар ҳамин карта партед. ва номери ватсап ҳам ҳаст дар ҳамон ҷо. метавонед дар ватсап нависед. агар шумо ягон чиз дар кор бошад дар шумо метавонед дар тариқи ҳамин номер дар ватсап нависед. бисёри одамо ҳастанд, ки ҳозир телефон мекунанд дар ҳамон одам. чӣ хеле ки акаи Ҳабибулло гуфтанд, мо наметавонем ихтара занги бисёр қабул кардан. барои ҳамон фақат бояд нависед. Шумо нависед ҷои адресатон, куҷо хонаи зистатон, кӯча, кадом шаҳр нависед. Дар тамоми шаҳри Россия метавонанд онҳо хизмат кунанд барои мо шумо. Ки албатта имрӯз рӯзи қайинтарин рӯз шуд, ки мо ҳоло дар ин дучор шудем. Ва хеле зиёданд муҳоҷироне, ки дар аэропорт монданд ва ба вайҳоям хеле ёрдам карданд. ва хеле ман гуфтаниам, ки акаи Ҳабибулло бар падари он кас ҳазор раҳмат. касе ки ҳамин одамро тарбия карда истодааст, бар ҳамон одам ҳазор раҳмат, ки ҳамин хел бачаро тарбия кардааст. хеле бачаи нағз аст. агар мисли ҳамин бача як 10 дига мешуд, ба фикрам ҳамаи проблемаҳои ҳамин муҳоҷиро ҳал мешуд. шибаки ин бачаҳо хеле хизмати зиёд карда истоданд. чӣ хеле ки мебинем дар ҳар видеои он кас фоидаашон мерасаду зарарашон намерасад. ва дӯстони азиз, мо видеои он касро гирифтем, вале дар YouTube партофтан нашуд. барои он ки YouTube намемонад чужой видеоро парофтан. ман бояд согласие он касро гирам ва ҳатман ман видеоро мепартом. ҳозир ман суратҳоро партофтам, вале пагас ё фардо албатта мо кӯшиш мекунем, ки видео партем ва хеле паҳн кунед дар Одноклассник, дар YouTube, дар Instagram. метавонед ҳамин видеои маро ҳам шумо метавонед паҳн кунед, ки то ҳама бубинанд. ва дӯстони азиз, хеле раҳмат ба шумо, ки ҳатман дар комментария нависед.